бахшида ба ҳама духтаракҳои тоҷике ки айна бидани шароит ва аз зиндагии сангин маҷбур мешаванд ки ба мулки ғариб раванд, баҳри кор кардан, баҳри ёфтани суме. аммо мутаассифона баъзе айво ба номи паст бармегарданд. аммо ин ҳаётай ҳаёти қини бепадарӣ, оилаи бекор муҳтоҷ ба кӯмак дастнигари хеша табор. рамазонда ба ифтори мардум мегзарондан рӯза, рамазонда ягон суме битаншон фитри рӯза. рӯзои ид хонаи бедастархони ва рӯзои зодрӯзшонда хонаи бемеҳмони ва хонае ки ғамчу занҷир биди ханда чӯришта шукр мекан ба ҳаёте маъқул набуда ишка. духтарак модари пир як хоҳари маиба ба худо супориду пеш гирифт мулки ғариба. модар дуом бите гуфт берам ин ҳаёт намеша. модар нара гуфт духтари ёши беандешам. гуфт хоҳарта ёрдам дар кор шид мо чо кунем. тунести мерай мулки бегона қатӣ ки дар куҷо мести суми билет надорем мо. гуфт оча қарз бигӣ ҷон бала бовардаши ҳаёти сангину вазни суми билет пайдо шидама киш се моҳа қарз дод модар ба чашми тару дили нохоҳам дуо дод ҳавопаймо да осмонай дили модар нолонай худовандо ба ту меспорам духтараки нодон ва мулки бегона қин буд неки ӯ ҷои кор ё фойли ки якама ному фамилияи модар да партов. модар беҳад хирсам буд шукр кард ки да бармай хирсам буда ки неки ай оянда бехабара кам ба ғаласоде хор доим да пои лич мезана. духтари тоҷик да дасти як тоҷик мезана. бовар мекна ба ишқ духтари ёши сода нафаҳмид ки ишқ нево мебаранш истифода. пацане гӯё нерзишти лапша кашон кард гӯшта хонавода ва обрӯра. духтарак фаромӯш кард гуфт биё никоҳ кунем зиндагӣ кунем иҷар мод ман мерем ватан да туе мекунем ҳавас хӯрад мол. духтар розӣ шид майли гуфт муло ёфтан намуҷа. гуфт ман кор мекунам ту хона да биши хиштучам. гуфт реки ё чата нагу пирса бугӯ асти корда барои ватан бирем май сарроӣ кунам хостгор татирам дар пеши ёча дай хона ба обрӯ бубро. духтар гуфт чи қа одами хубай шукр худоё гуфтам дӯстам медора ҳам мефаҳмидаги бачай неки бад мефаҳма ки пош риш дар рӯи лахчай. баъди се моҳи ҳаёт бача ранги ярӯз кор рафт неки ранги яшаба хона наёмад дидафт. духтарак до паника кофту кови шӯй паноишта яке расондан да гӯшаш хабари нохуша. гуфтан одина оилӣ гирифт имрӯз билет доштак рафтак тоҷикистон туй дора қатъи дӯст дошташ. ана ҳаёт ана переворот дасто да пушти сар гирья нола ва войдод. ису охири моҳай суми квартира надода. духтарак хона шиншид корам ай дасто дай бесуму бекор бехона берун да гишна неки идофтоқа небоя кӯдака шикам да беҷову бемакон якум шав паде зарӯз шид шави дуюмай тарафи кайфиё таҷовуз шид шави сеюм